ҳамоиши навбатии илми амалӣ дар мавзӯи проблемаҳои географӣ, ташкили ҳудудӣ ва рушди устувори истеҳсолоти саноатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ коршиносон, олимону муҳаққиқонро аз тамоми ҷумҳурӣ ба ҳам овард. Дар чорабинии роҳбарияти Вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон, роҳбарият, омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳи омӯзгорӣ ва дигар муассисаву идораҳои давлатӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. Зимни ифтитоҳи ҳамоиш зикр шуд, ки соҳаи саноат ва инноватсия яке аз манбаъҳои муҳимтарини рушди минбаъдаи кишвар ба ҳисоб рафта, пешрафти он имкон медиҳад, ки сарчашмаҳои иловагии даромади буҷети давлатӣ пайдо гардида барои аҳолӣ ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда шаванд. Ҷумҳурии Тоҷикистон саноатикунонӣ бо суръатро ҳамчун ҳадафи чороми стратегии кишвар қабул намуд, ки он барои таъмини устувории иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои нави корӣ, баланд бардоштани иқтидори содиротии мамлакат ва рақобатнокии он заминаи амиқ мегузорад. Тазаккур дода шуд, ки бо назардошти аҳамияти соҳаи саноат дар ҳалли масъалаҳои иқтисодию иҷтимоӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2022-2026-ро солҳои рушди саноат эълон доштанд. дар ин ҷода аз ҷониби ҳукумати мамлакат тадбирҳои муҳим андешида мешаванд. аз ҷумла стратегияи рушди саноат дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва дар асоси он барномаҳои гуногуни соҳавӣ қабул шуда мавриди амал қарор доранд. барномаву стратегияҳо ба таъсиси корхона ва коргоҳҳои нав, ташкили ҷойҳои нави корӣ, афзун намудани ҳаҷму сифати маҳсулоти ватанӣ, таъмини рақобатнокии он равона шуда барои гузариши иқтисодиёти кишвар аз шакли тавлидкунандаи ашёи хом ба истеҳсолкунандаи маҳсулоти ниҳоӣ замина гузоштанд. имрӯз яке аз ҳадафҳои асосии Ҷумҳурии Тоҷикистон ин саноаткунии Ҷумҳурии Тоҷикистон рафта истодааст. яке аз базаҳои асосии саноаткунии Ҷумҳурии Тоҷикистон ин ба даст овардани истиқлолияти энергетикӣ аст. саноат бе электроэнергия ин ҳич аст. 96-98% барқе ки имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсол карда мешавад аз нуқтаи назари экологӣ тоза аст. гуфтанд ба маврид аст, ки ҳадафи асосии саноати кунонӣ бо суръати кишвар ташаккул додани саноати миллии рушдёфтаву рақобатпазир ва дар асоси он ба сатҳу сифати нав баровардани иқтисоди миллӣ ва беҳзистии шаҳрвандон мебошад. ин ҳадаф дар коҳиш додани вобастагии кишвар аз воридоти маҳсулоти ниёзи аввал, таъмини соҳаҳои гуногун бо таҷҳизоти муосир, тақвияти иқтидорҳои содиротӣ ва таъмини гуногунсамтии истеҳсоли ватанӣ нақши ҳалкунанда мебозад. дар ҳамоиш дигар иштирокчиён низ фикру андешаҳои худро доир ба саноатикунонии кишвар ва проблемаҳои географӣ, ташкили ҳудудӣ ва рушди устувори истеҳсолоти саноатӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баён доштанд.